агар рӯзе мисол наҳзат ҳукумата ба даст биёра, чӣ чизои моро интизор аст? Як ҷомеаи тоҷики мусалмони суннӣ ба чӣ табдил хоҳад расид? Медонем? Як гирге, ки аслу фаслаш маълум нест, хича қаҳрамон мешумора ва мо ҳам мардуми сода фикр накарда буду набуд мона таслим мекунем. ҳозир ман то ҷое ки иҷозат дорум суҳбат мекунам, то ки айида зиёд ба ном мубориза ҳаёти нафарое ки дар Тоҷикистон дар ҳолатҳои вазминанд, айуда зиёд ҳаёти дига нафарҳо насӯза. ҳозир мо ҳамамон хуб медонем ки наҳзат мехоҳад ҳукумата ба даст биёра, ба ҳар шакле боша набоша. Планшон 3 сол пеш тақрибан ин буд ки аз Афғонистон ба Тоҷикистон дохил шаванд ва ба як шакли зӯрӣ ҳукумата бигиранд. Аммо вақти фаҳмидан, аниқ кардан ки мардум оли тайёр нест, болои қудрати надоранд ки ин кора бикунанд, на силоҳи кофӣ доранд, на дигару дигар. Болои Толибонам дар ин масъала ки ёрдамшон ки намекард, равиши плана дигар карданд ва Толибонам ҳеҷ вақт наҳзата нахоҳад ёрдам кард, чун ай вохӯрии оғои Муҳиддин Кабирӣ, қатъии оғои Аҳмади Масъуд дар Полша Толибон хабар дорад. Толибон агарам ки ягон ёрдаме кард, албатта ки бемуқобил нахоҳад шуд. Ёрдами Толибон маънош оянда дар Тоҷикистон ҳукмронишоне ва ин албатта ба нақшаҳои шахсан оғои Муҳиддин Кабирӣ ки туғрӣ намегирифт. Ай ин мавзӯъ камтар то як рӯзи муайяна даст кашидан. Шид плани асосӣ бедоршавии миллат ва митинг ай тарафи миллат худаш хестанаш. Бахусус ай мардуми кулоб. Чун ягона мардуми кулоб медонанд, наҳзат хуб мешиноса кулобиёро, ки ягона кулобиё метавонанд митинг бихезонанд дар Тоҷикистон. Аммо плане ки нисбати кулобиё доранд, ки нест кардани шахсҳои муайяни кулобиё агар ки рӯзе дар Тоҷикистон митинга хезонданд, нест кардани кулобиё ҳай. Худой накарда кулобиё фиреб бихӯранд ва митинг бикунанд. Мавқеи ки ҳамчун раиси ҳизби наҳзат оғои Муҳиддин Кабирӣ дорад, ягона сӯистифода бурдан барои ҳадафи шахсие, ки ира ман шахсанам ай кӯдакимам то ҳозиро шоҳидам. Вақти баъди вафоти устод Нурӣ ҳамагӣ 3 рӯз мегзара, тамоми наҳзатиҳо ҷамъ шиданд барои таъзия баён кардан дар хонаи марҳум. оғои Муҳиддин Кабирӣ як 3-4 нафарро даъват мекунад ки ба наҳзата биёен дар Душанбе. Албатта очаи ман ки мераванд, шоҳидӣ мекунам ки ба як маслиҳати пинҳониву чашмзаниву як овози паст қатӣ ки фарзандои устод Нурӣ нафаҳмад ки фалон кас даъват кардисте ба фалон ҷора. ӯ даъват, ӯ ҷаласа ба мақсади будай меравем наҳзата, манам ҳамунҷо будам. ҳам овоз ҷамъ кардан ба худ барои ба ҷои устод Нурӣ расман омадан. Гарчи ҳама медонанд ки устод Нурӣ мехост ки ба ҷош биёяд, вале дар ин ҳолатҳо ҳам овоз додани коргарон хеле муҳим аст. Ба оғое ки дар пишти парда фаъолият дошт дар хориҷ, афсус ки ӯзима профилша ошкор карда наметавонам. Пачкаи долларе ки аз Эрон ба номи наҳзат меомад, ё ки алоқаҳои шахсан оғои Муҳиддин Кабирӣ бо
агар мавзӯъро чиқиртар бидроем, бовар кунед, як чизое мебироя ки як чизое да шахсан ман ҳам шоҳи чидагиам ки бибинем ҳози устод Нурӣ агар мехост ки қудрата ба даст биёра наҳзат, ай ҳамун аввал ба як шакли иттифоқша мекард ки қудрата мегирифт ба як шакли осонӣ. Вале дарди устод Нурӣ ин набуд. мавзӯи қудрата гирифтани наҳзат ҳамун рӯзе пайдо шуд ки оғои Муҳиддин Кабирӣ ба ҷои устод Нурӣ омад. барои ҳар нафаре ки намедона, наҳзат дар асл ҷузъи ай ихвоне ва ҳозир дар дунё қазияи Фаластин ҳамаро ларзондагие. Аллоҳ лаънат куна душмани ислома ки Яҳуду Америка ихвона мехоҳа ай решаш нест куна ки то як ҷое кард куштани Мурсиву лидери Ҳамасаву дигараша. Вақти дар байн Яҳуд то ин дараҷа ин кора карда тонистесте. Худой накарда агар қазияи Фаластина ба даст биёра Исроил, дар байн наҳзат гуфтани чиз мемона? Мисол бигирем, агар имрӯз дар Тоҷикистон як митинг шид, баъд чӣ кор мекунем, ки ҷо мерем? Яъне ба амиди чием, кием? Наҳзат ку ҳеҷ вақт дар он митинг хуш намешава. ин кор да ма гарантитон метонам дода. Ба амиди Туркияем. Туркия худаш як бозичаи Америка шидагӣ гирифт, Сурияро вайрон кард, ҷазир кард, қати Ироқ ҳозир намедона ай ӯ бо итлоқи ғутидагӣ чӣ хеле буброра. ӯ як бозичаи Америка ҳай Туркия. ҳеҷ вақтам паноҳанда ё ин ки дига миллата раҳ наметия. ҳозир ҳамун будагиё ки Сурияро вайрон кард, ҳамун Сурия будагиёро бо хуча наср кардесте.